дар сомонаи ютуб хавиктиҷи мара алкаш нагӯ, ту мара алкаш кардӣ. Мара алкаш нагӯ, сабабгор тие ки ман алкашидам. Яв бадик Best Rap Stars Records. ба худо алкаш набудам, сигарет набуд да дастам, носи ҳаромира намерехтам, да кафи дастам бӯи арақ намефурид, неки радноё мехӯрдан, найдача мегуфтан, мегуфтам чия механдидан, беғам боши намезадай, касе мезана, ғам дора, ҳамун вақте фаҳмидам, арӯз нагуфтан туй дора, зангиш задам, чӣ гапай, чӣ хабаро, ҳайда гӯшам, мега коре шида шид, мара бика фаромӯшам. Худое чӣ намуди зоти одам боша, дурӯғ бидай то ки пирай вақте меган сар боша, дурӯға ёра ки ай дидона файдила мерава, чизерама калонкам ҳосиша дига медрава, сабр кардам партофти, сабр кардам шу кади, сабр ҳамия гирёнам то бе имон наханди, ман бироста мерам ки бинам дафата чӣ хели фата орзу мекардад месапада бари фалони, ба худо бовар намекунам ки ӯ таки макадес, гуфтак бету мемурам чӣ дар тӯи шамол накаде, ҳароми яборби мада пуштаки дарахтам ду дасти ӯ меқапи, ма боша бахам карахт, орзуҳои мара кишти ба задани як миҷа, мерама ки хушбахт боши барои ман ҷо неста иҷа, пеша рафтану мехостам табрик кунам мада тӯйтон гапаи дуруни дила бирорум бугум дару тон, ту мара партофти язна ира напарто, ту мара гирён кади язна сунуш даст напарто, таи паркини гилак ма ба мақсади шакр расиди, қадри ма надонист язна ба қадриш бираси, эло радноим гиҷади биё мара маст кунам, да чӣ бо олам дору мехом да тӯюш рақс кунам, ӯ набина ки сӯхтасам фикр куна ки беғамам, радноим гуфт бихе биё ма вазидааму барам, якум боре маст шидам гирья кардам адод задам, ҳоли мара дида нагӯ ки тира худо задад, чӣ ман мехостам ки алкаши бангиву русиёша, чӣ ман мехостам ки кашам сигарета то бичакша, чӣ ман мехостам ки насада кафи даст капа кунам, бисёр мехостам бирам мошини туйта чапа кунам, моши туйта заҳри танаи мардами хурдагӣ кунам, туилда шаббоз биқабам ай миллион кам накунам, туилда шаббоз биқабам ай миллион кам накунам, хуни дил ва хурда хурда иқасо калонат кардам, ба кала бигина одам бугу ма ҳаромат кардам, сабабгори ҳамаш ти ирӯз ма алкашидам, як вақт марда ҷонам мегуфт ирӯз ма акашидам, отаи осиҷон мегуфт ирӯз тағоӣ шидам, ирӯз ту бағали уда ма бағали боли шидам, дунёи торики ма ҳеҷ вақт надид равшанира, дуо мекунам хушбахт бошӣ набиғами зиндагира.